бо дастури супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон 21 майи соли 2023 гурӯҳи дуюми шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба теъдоди 104 нафар 29 оила ки аз занон, наврасон ва тифлони хурдсол иборат мебошанд тавассути ҳавопаймои махсус аз ҷумҳурии арабии Сурия ба ватан баргардонида шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе нафарони ба ватан баргардонидашударо муовини сарвазири мамлакат Матлубахон Саториён, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода ва дигар шахсони расмӣ пешвоз гирифтанд. бо дархости ҷониби Қазоқистон ҳамчунин 5 шаҳрванди ин кишвар, 1 зан ва 4 фарзанди ӯ низ аз Сурия бароварда шуданд. раванди баргардонидани тоҷикистониёне ки дар лагерҳои гурезагони Ироқу Сурия қарор доранд ҳанӯз 3 сол қабл бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз шуда буд. дар ин муддат сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Кувайт дар асоси роҳнамоиҳои президенти башардӯсти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамкорӣ ва ҳамоҳангӣ бо мақомоти дахлдори Тоҷикистон ва Сурия ҷиҳати амалисозии ин иқдоми башардӯстона ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. бояд гуфт ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса роҳбари дурандешу оқил президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар фикри шаҳрвандон ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои онҳо буда пайваста баҳри таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ва накӯаҳволии шаҳрвандон тадбирҳои таъхирнопазирро амалӣ менамояд ки намунаи волои инсонпарварӣ ва башардӯстии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад.